духтари Насиба Узоқова, ки санаи 13 ноябри соли 2017 бо айби экстремизм дастгир шуда буд, дар ҳамсоҳибат бо радиои BBC оиди шиканҷаҳои шадид нисбати модараш карда шуда баёноте дод. Ба гуфтаи Азиза Узоқова, духтари дастгиршуда аз сабаби ба сар зарбаҳои сахт хӯрдан аз бинии модараш моеъи зардоб мебарояд. вохӯриро бо модараш пас аз ба итмом расидани корҳои тафтишотӣ иҷозат доданд. тибқи гуфтаҳои модарам, дар тӯли 12 рӯз ҷавонон пешакӣ ба сараш халтабор карда, ба тамоми аъзоҳои баданаш ва ба сараш бо калтак мезаданд. дар натиҷаи шиканҷаҳои шадид аз бинияш моеъи зардоб мебарояд. айни замон ӯ истифода аз доруворие ки имкон қадар ба ӯ мерасонем бо худ табобаткунӣ машғул аст, мегӯяд Азиза Узоқова. ёдрас мекунем, ки каме пеш дигар духтари Насиба Узоқова, Умеда Узоқова, ки ҳамроҳи модараш ва бародараш Муҳаммад Амин дастгир шуда буд, дар мактуби кушод дар хусуси истифода шудани шиканҷаҳои шадид нисбати онҳо барои гирифтани нишондодҳои эътирофӣ нақл намуд. дар тӯли 17 рӯз ман бо модарам ва бародарам дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Тошкент қарор доштем. дар ин муддат барои гирифтани нишондодҳои эътирофиам маро сахт шиканҷа намуданд. кормандони фаврӣ ба ман гуфтанд, агар нишондод надиҳам, либосҳоямро ба дар намуда ба камераи телефон сурат мегиранд ва ба интернет нашр менамоянд, ё ин ки ба яке аз утоқи дар таҳхона ҳамроҳи таҷовузкорон ҷо мекунанд ва дар рӯбарӯям модарам ва шавҳарамро мегузоранд, ки шоҳиди чунин ҳолат гарданд. сардори онҳо фармуд, ки мобайни пойҳоям калтакро андозанд ва гуфт, агар бимирад боке надорад, бо як акт аз ҳисоб мебароретон. гуфта мешавад дар мактуби Умеда Узоқова, ки дар сомонаи Facebook пахш шудааст. aytganingdek dubinka bilan boshqa joylarga ham ishlatishga harakat qilisharkan.